раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз боздошти марде хабар дод, ки бино ба гуфтаи манбаъ худро маъюб вонамуд карда ба талбандагӣ машғул мешудааст. Бино ба иттилои манбаъ зимни баргузории чорабиниҳои профилактивӣ муайян карда шудааст, ки шаҳрванд Ҷумаев Ҳошимҷон Худоёрович санаи таваллудаш 20 июли соли 1976 истиқоматкунандаи ноҳияи Кушониёни вилояти Хадлон худро маъюб вонамуд карда дар ҳудуди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ба талбандагӣ машғул будааст. Зимни санҷиш муайян карда шуд, ки номбурда дар асл ҷисми бозуи саломат дошта, бо мақсади ба даст овардани маблағ дар байни роҳи мошингард баромада дар баробари худро маъюб вонамуд кардан ҳамзамон ҳолати хатарнокии садамавиро ба миён овардааст. Зимни пурсиш номбурда иброз намуд, ки бо ин роҳ ҳамарӯза маблағҳои гуногуни ба даст оварда онро ба истеъмоли машрубот сарф мекардааст, меафзояд манбаъ. Вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Ҷумаев Ҳошимҷон Худоёрович протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, дар қарори суд нисбати номбурда ҳабзи маъмурӣ ба муҳлати 10 шабона рӯз таъин карда шудааст.